Рафте сахте? Шумо да чи барахтон рост равед? Биё, ма барам дохил. Не, рафтан. Не, бешухи. Не. Э, брат. Беҷа, биё. Биё, биё, бо. Чӣ мегӯй? Бира. Гӯш ки, адака. Куҷо бо тарак ма дод задеса? Бира бара. Ман барои хуби хирд гуфтасам, ки дар ҳамин кӯча ҳеҷ ка нест. Ман барои хуби хирд мегӯям. Биё, номро тамара ки биши рафта то ҷои даркори тамаи баромад. Хай, номеромам. Yo. Yo. FM Group. FM Group. Mario. Mario. Итрек. Итрек. Ҳама духтарода дахл надорам. Ё ҳама бачаҳода дахл надорам. Итрек. Ҳамвое дайки. Ту гунаҳгору гунаҳгор, ҳаматон гунаҳгоре. Хатоияташа дида мегем, ки ҳаматон море неки. Чиқир фикр ки, агар гӯш кадеста бошӣ, ҳамин мо нестем, ки духтаракора мекунем ошӣ. Ба фиребу найрангбозӣ мекунем ба ҳиссиётшон, ба дигаша меёвем, мереза обрӯи зиёдшон. На духтареро партофтем, ӯ дига нест дар кору. Арӯси фалон буд, меган, қатъи ӯ мешай пазо. Пацано ба гуфти худшон мековам, бо тозаша меган, ятае меёвем, варақ назада бошан ша. Ай чо ай ухе духтар гап за, акаи додар? Вақте се чор арӯсӣ доштан, ҳама дашидай мода. Чорташа истифода мебарем, мегирем ятиша, се дигаш барои ҳами да дискотекай то яки шаб. Барои ҳами духтари бераҳа бисёр шид наген. Чиқир фикр кунему биген, хумон бисёр кадем. Нако, хонаши нако, ки бикуниш зан ранги худат се чорта арӯс дошта. Ҷуратам ҷурата, ҷураша ҷураш, урам чорта дора. Нако, хонаши нако, вақте ҳама арӯс боза. Нако, хонаши нако, ки бикуниш зан ранги худат се чорта арӯс дошта. Ҷуратам ҷурата, ҷураша ҷураш, урам чорта дора. Нако, хонаши нако, вақте ҳама арӯс боза. Азиз. Умедҷон, чӣ хел, брат? Хуби, ҷура, ҳама соз. Раҳмат, чӯ кайте? Ҳичи не, сағира, дина сар пара вайрон кади. Зангит мезанам, телефонат киштагӣ. Тағира, квартирада будам, я арӯси фасон на хеле да барм ёнбош буд, фаҳмидӣ? Ай, ту чиай? Ман Шавкати я занаки шудор будам ку, ҳа, як чи одих кардем, шуш набудай хонада. Ма дидим, ма фаҳмидим, ма шунидим гапора. Арӯса ихе кадай, ухе кадай, таъриф дора. Бо мега, барои вақт гузароние қатиу бо пеши фалонча рафтай, ҳами темоҳо бадиу. Мард ӯ нестай, ки арӯси бисёр дора. Марди ҳақиқӣ ҳамуа яктаи хоксор дора. Мард ҳамуае, ки дара дига духтарора дида, саршаха мекуна, ба чашми бад намекуна нига. Дидим бо я рафтори пацанои мошиндора, чи духтаре раҳ дарафтестай, ӯ да гап мебирора. Биши, духтараки хушрӯбарамад, куҷое хоҳӣ, е мошиндор урам ака дора, урам дора соҳиб. Агар ки ҳар яктаи мо ҳамаи духтарора мегуфтем, ки апаву хоҳар мешавам ба мора. Леки гар давом тия арӯсбозии пацану такда, хонашин нако, намеёвем духтари нағзамо. Ва акам тавсия дод, ки ҳаст як духтаре, ки сол духтари хуба, ба маъния, қатъи ягон бача гап намезана. Аниқ зангирен? Бале, бале, ман аниқ зангирем духтара. Ҳамин бачаҳо чанд кас қатъи гап мезанану чанд каса ба умед мекунанд, ба охирда мебинӣ, ки як каси дигара гирифт, рафт. Ҳамат бачаҳо як хелен. Ҳеҷ ка гап задагӣ неста. Ман хато кардам, духтара, ки пеш ту омадам. Барои чӣ? Барое ки агар ту дар ҳақиқат духтари нағз мебудӣ, намедонистӣ, ки ҳамаи бачаҳо як хеланд. Ко, хонаши нако, ки бикуниш зан ранги худат се чорта арӯс дошта. Ҷуратам ҷурата, ҷураша ҷураш, урам чорта дора. Нако, хонаши нако, вақте ҳама арӯс боза. Нако, хонаши нако, ки бикуниш зан ранги худат се чорта арӯс дошта. Ҷуратам ҷурата, ҷураша ҷураш, урам чорта дора. Нако, хонаши нако, вақте ҳама арӯс боза. Истеҳсолоти мусиқӣ аз студияи Friends Group Production. Сағира, бо чо кардӣ, файрод кардӣ, зиқӣ? Хед ку, Умедҷон, мавзунаро худат мешинофтӣ. 24 соат дар бағали ман хоб буд. Як беномус гирифт ча, ака. Беномус? И ти беномус, ки духтара нагирифтӣ, ба дилиш бозӣ кардию дар нимароҳ мондиш. Дар ҳақиқат ти беномус, медонӣ, амира? Ту ба ҳамин корат хита мард мегирӣ ку? Номуси мардаке, бача. Ак ту бо ба ҳамин рафторат хиёл мекунӣ, ки зани боимону ба тавфиқ мегирӣ? Не, брат, хато мекунӣ. Тура мияззане мегирӣ, ки ранги худат калонуш кардагиям.